ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони канали Auto TV. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин аввал имрӯза ман фақат хонаҳо ва квартираҳо қабул кардам, ки бари шумо пешниҳод мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дорои замино, хонаҳо, мошино, квартираҳо, техникаҳо бошед, агар марҳамат имо WhatsApp дар экрани шумо сураташро бо ҳамроҳи маълумотош, видеош, рӯиши мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. имрӯза видеонавор дорем. хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Ҳисор, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Бухтар, аз шаҳри Ваҳдат, Ёвон ва квартира фурӯшӣ аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Бухтар ҳастанд, ки роӣ кардам бо нархҳои бениҳоят арзон бари шумо пешниҳод мекунем. Тамошо кунед, лайкҳоро занед, барои реклама муроҷиат кунед, дар канали ма подписатсия кунед бачаҳо, поддержка кунед. Элона ман розии сараш мекунам ака. Мегзарем ба якумини квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роӣ карданд, ки дар Қурғонтепа назди бозори Ҳоҷишариф ҳамин 600 метр раҳ разница дорад дӯстон. доми дуэтажа, ҳамин доме ки дидестен, мақсад ҳамин хонаи дидестен фурӯхта мешавад. срочно ака роӣ кардиянд, 280 000 мега бо савдошам мекунанд. дукомната, ошёнаи дуюм, яъне ки 3 хона ҳамақа дорад. WhatsApp шунда ҳамин рақамои 974 да зангават кунед. аз номи канали мо Auto TV бо арзонтон мекунанд. дома мега соли 90 сохтагиай, об светам дора, бестам роид масалаш. хулас ки савдо мекунаша, касоне ки харидори аниқ боша ҳамон нафаро занг зананд. мақсад бо савдо ҳам мекунанша. дар шаҳри Қурғонтепа, ҳамо назди бозори Ҳоҷишариф. хуласи гап, аптека, масҷид ҳамаш дар наздикии ҳамин хона ҳастай. беморхонаву мактаб мега 700 метр раҳ разница ҳамиқад дурӣ дора. хуласи гап, бо савдо мекунанша. дидестен хонаҳора чӣ хеле ремонтошон фасон зур бад нестай. фикр мекунам хона ҳамиқа мешавад. 280 та бо савдо иншоалло мекунанша. касоне ки мехара муомила мешавад. хеле нагуфтанд ки алиш мешавад намешавад, хеле қайд накардиянд. просто ки толка сумқати 280 савдо мешавад. бо бачаҳои азиз, агар шумо ҳам хеле замино хонаҳо дошта бошед, ҳамин телефона баракӣ бигиренда, ай пушти хона сар кард, то ҳамин дохилои хонаро ранги ҳамин ака видео кунен, качествени видео куненда мада роӣ кунем. ман худо худам хеле рекламаи фасонаш мекунам. ҳастанд нафарое ки мақсад хона мехаранд, мефурӯшанд. хонахарон беҳад бисёр пешниҳодшон мекунем, иншоалло хонатонро савдо карда метем. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастанд, ки дар шаҳри Ваҳдат, Хӯросон 6 назди ҳайкали Модар. ремонтҳои хона дар просто гап нест бачаҳо. ҷои зур, беҳад ҷои зур, 200 000 мега бо муомила мешавад, бо тамоми чизу чора савдо мешавад бачаҳо. бо диққат гӯш кунед. хона дар сентри Ваҳдат, дар пеши масҷид, мактаб, садик, аптека, балниса, бонко, қатор-қатӣ ҳамаш хулас ҳаст. любой лини мақсад ҳамҷа ҳастай мегзара. ай пеши хона 3 этажа домай, ин хона дар 3 этаж қарор дорад. хулас ки як хона 29 ё 30 метри квадратияй. ремонтҳои хона мақсад соз зур гап нестай. хона қоида об свет ҳамавақт ҳастай. мотор, бучка, термикс, дапалите ино ҳамаш запас ной бо ҳастай. хеле овои ҳавлигиам мақсад ҳастай. касе ки мехара, ина рақамоша мондем, ватсапшон 888. аз номи канали мо Auto TV муроҷиат кунед, бо арзонтон мекунам. ина марҳамат. бо хелаки варианти алиширам худотон бо пешниҳод кунед. касоне ки аз шаҳри Душанбе хеле сексиё дорен, пешниҳодш кунед. агар хонатон қимматтар боша, агар ҳамин инсоният бо ягон сумтон метаву хонатонро мегира, ин хонаша ба номи шумо мегузорам бачаҳо. хеле вариантҳо ҳастай. не ки ҳамин квартира ки дидестен дар экранатон бачаҳо бениҳоят дар ҷои зурай мегӯяд. иншоалло касе мехара, худо хоҳад баракат меёва. ҷои зур дар сентри Ваҳдат, беҳтарин ҷо, беҳтарин шароитҳо, хулас беҳтарин инсоно. мега ку аввал пешаи хона харидан ҳамсоя бихар. инсониятҳои зурайбо ҳамаш хуласи гап ки қонуну қоида қатъи 200 000 бо савдо мекунаша. муомила дора. алишам вариантҳоро гуфтем шумо да бачаҳо. зангават карда маслиҳат кунед. маъқул боша агар ҳамин квартираро барем бихарем дӯстон. 3 этаж ҳамин хона дар 3
этаж худаш қарор дорад. Бо тамоми чиз чорае ки песен дар ҳамин хона савдо мешавад бо нархи 200,000. бо хулас муомила ҳам мекунанд. Зангават карда маслиҳат мекунем ба чаказӣ. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе поёни Корвон. бачакҳое ки аз Корвон хӯиш карден ана тамошош кунед. 420,000 сум мега бо муомила ҳам дорад. 1.5 сотих замин масоҳат, 3 комната. хонаи фурӯшӣ иборат аз 3 дархона, кухни, дар, падвал, 1.5 сотих замин назди мактаб Садиқ, поёни Корвон, маҳаллаи Гулбута, канечкаҳои маршруткаҳо, обу барқи доимӣ, ремонтҳои хона замонавӣ, 1.5 сотих замин масоҳат. хулас ки савдо мешавад бо нархи 420 бо муомила ҳам мекунанд. касоне ки харидор ҳастед ҳамон нафаро зангават карда чахчах кунед. бачаҳо азиз, касоне ки дар ҳамин навори мо лайк намонден, ҳамин лайкҳо бепала бизанед, дар канали мо автотиви подписатсия кунед. яъне ки дар ҳамин навор ягон хонаи бадтаби дил наёфтен, навораи пешнаро тамошо кунед. дар оҷам ҳастанд хонаҳое ки мо реклама кардем. бачаҳо хулас навора дар тамошо кардан бигирем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, ки камтар арзон 170,000 сомонӣ назар ба дигар нархҳо камтар, яъне ки арзонтар. 3 комната, 3 сотих замин масоҳат дорад. бо муомила хулас мекунад. маълумоти бештар мега тариқи телефон рақамои 978 ахираш 42 муомила хулас мекунад. бо қайди ресми хона дар куҷо қарор дорад. 170 бо савдо мешавад. иҷода колодеси обам мақсад доранд дӯстон. ремонтҳои хона бад нест. фасон зур. хулас нафаре дар кораги хонаро бигирада зиндагӣ карда биганда. муомила дорад бо алиши вариантора. мақсад ки нагуфтен худотон бо як чахчах кунед рақамои 978 маслиҳат кунед. может бид варианти алиши ҳам доштагӣ боша бачаҳо. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад ки дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, дар маҳаллаи Уртабуз 150,000 сомонӣ бо муомила ҳам мекунад. 3 комната, 3 сотих замин масоҳат дорад. рақамошон ахириш 28-21 да занг мезанӣ аз номи канали мо. ассалому алайкум мега хонаи фурӯшӣ дорам дар ноҳияи дар шаҳри Ҳисор, ҳамон ноҳия гуфтанҷа тарафҳои Шарора, кӯчаи Уртабуз 3, 2.5 сотих замин, ремонти миёна кардагӣ, мақсад карда меша меган. харидори аниқ бошӣ занг биза бо муомила ҳам мекунем. ҳамин хонаи десен савдо меша бо нархи 150,000 сомонӣ. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад ки дар ноҳияи Ёвонбоз, деҳаи Полигон. ана тамошош кинака. 2 этажа, 9 комната, 13 сотих замин масоҳат дорад. 400,000 сум мега бо хулас ки муомила ҳам мекунанд. 400,000 сомонӣ. рақамои 973 занг бизанед, маъқул боша маслиҳат карда ҳамин хонаро бачаҳо рафта харидорӣ кунед. ҷои зур, этажа 2 ремонтҳои хона мақсад краска платка ҳамаша кардагӣ. касоне ки мехара аз номи канали мо ва аз канали мо касе ки хона замин мехара ақаллан дар ҳамон комментария як бор раҳмат нависед. рости ҳамон 8 моҳай хона навор мекунем, реклама мекунем, якташ раҳмат нагуфте. инсоният хел намедонам бачаҳо. аз канали мо мехарен, мефурӯшен, ақаллан дар комментария раҳмат нависед. моданагин. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад ки дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, бозори Михида қарор дорад. ҳамон тарафҳо 292,000 сум бо савдо мекунанд. 3 комната, 3 сотих замин масоҳат. срочно сум лозим шудага фавран фурӯшай. барои ҳамин мега арзонаш мондам. саи территория мега ин нархҳо нестай. 320 боло меган. хона дар назди бозори Михи 1 километр поён, деҳаи Будиён, дар наздикиш мактаб, масҷид ва мағозаҳо мавҷуд ҳастанд. маълумоти пурра, тариқи рақамҳои 909
لایک رو زنین. خیر بچه ها خطر نهید که نوار باید نخدا خواهد مشنو میشه و مایل خیر.